фикр кунам силкашавӣ кардаги ҳастам. Бозам дуруду эҳтиромот ба мардуми азизи Тоҷикистон ва ҳамватанони бениҳоят гироми қадр. Умедворем ки якояки шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбанд бошем. дӯстои азизам, бозам багем ки сел дар восе, обхезӣ боз инсона маҷбур мекунад баъзан дидани камбудиҳо, чизое ки мо мушоҳида мекунем дар он ҷоҳо камбудиҳо мешавад. Дар ин ҳолати сел айнан дар ҳамин масъалаҳои камбудӣ мехоҳем ва фикру назари худмона бигем. Ба ҳар ҳол медонам баъзет шум мебинем, баъзет мегӯем ки ту чӣ кор дорӣ, баъзет мегӯем ту архитектор ҳастӣ ва ғайра чизҳо. Аммо он чизе ки дар назари инсон мераса, албатта ки ногуфтан, хап истодан, ин барои худат як ҷиноят аст. Аввалин саволи ма дар худи ҳамун аз Эмомалӣ саркардагӣ ва то поёнаш мо дар Тоҷикистон дорем як инсоне ки дар ҳамун сохтор, ҳукумат, қудрат, проектор, намедонам ва ғайра инсонҳо ки як каме ақл дошта бошанд ки фикр кунанд ки мо чӣ кор карда истодем ва баъдан иҷа чӣ мешавад гуфтаги гап. Яъне бояд барои ҳар як инсон ин чиз савол бошад. албатта ки он чизҳое ки ман мушоҳида кардам, хусусан болои ҳамон мушоҳида кардагӣ мехоҳам ана фикру назарма бигӯм. як минтақара як канал кардагӣ ҳастанд ва дар дохили канал одамо зиндагӣ доранд. канали хушк ва об биёя, ҳатман ҳамун канал қатъӣ меравад. ман намефаҳмам ҳозир дар ин ҳолат ҳозир проектори роҳи оҳан бояд ҷавобгӯ боша, Эмомалӣ ҷавобгӯ боша, дар инҷа кӣ бояд ҷавоби, яъне шароити инсонҳоро ин ҳолата кӣ бояд бигад? мо аз кӣ савол кунем ин чиза ва аз кӣ пурсон кунем, гиребони кира бигирем? тарафе кӯҳ, як тараф кӯҳ, поён хона кардагӣ, раҳ аст, як каме иснтар раҳ аст. байни кӯҳу и тарафи раҳ санга баланд хезонда, қадди хона хезонда, болош қатъи роҳи оҳан кардагӣ ҳастанд. яъне байни кӯҳу байни роҳи оҳан и хоҳӣ нахоҳӣ як канал чидагӣ аст. як канал чидагӣ аст ки об мехеза ҳамунҷа. ва ба кадом ақл шумо проекта кардед ё ба кадом ақл шумо баъд аз ҳамин ҳолат ҳамун тарафа таҳҷои хона додед? ба кадом ақл? ҳозир бояд намера ҷавобша кӣ бигад? мо аз кӣ савол кунем? аз Эмомалӣ, аз ҳукумат, аз проектори роҳи оҳан ки намедонам оли дар роҳи оҳане ки Эмомалӣ Раҳмон дар дурунаш клип сёмка кардагӣ аз худша ватандӯст гирифта, гӯё ки байни Кӯлобу байни Душанбе роҳи оҳан гузарондагӣ аст ба ҳамон минтақаи восе. оё ӯ поиз мерава ӯ тараф, намерава ӯ поиз ва вигид яъне фоидаи ӯ аз бигем раву биёи ӯ чӣ аст ва чӣ мекаша ӯ тараф? ин номаълум аст. ин чизе аст ки аслан маълум нест ки як солда чанд бор поиз уҷа мерава. ана ки шумо як бор ҳисоб кунед ки қимати анамун роҳи оҳана, яъне арзиша роҳи оҳана, қиматша, арзиша ҳисоб кунед ва бигем ки савол кунед Эмомалӣ Раҳмонда ки ина чанд қимат сохтӣ, оё ин ягон фоида дора ба миллата ё надора? оё касе ба ин поиз сафар мекунад ё кадом чизе ба поиз ворид мешава уҷа? фоидаш чӣ аст ин поиза вокзала, ин роҳи оҳан? фоидаш дар чӣ буд ва чӣ даромад мекардем? оё мо метонистем ки аз минтақаи Кӯлоб ба ягон тарафи дигар бор бирорем ё аз ягон тарафи дигар ба минтақаи Кӯлоб бор ворид кунем? яъне чӣ тра водор кард ки Эмомалӣ Раҳмони поиз роҳи оҳана бисозӣ? хуб сохтӣ, маладес. аммо ба кадом ақл шумо яъне ҳолатҳои ҳамин
бигем ки фавқулода ва ғайра чизора бигем ки ба назар нагирифтена. Ми чӣ хеле ки хитунда маъқул буд ҳам хел сохтем. Оз ма суратша дариҷа мемонам ва навори ӯро дар зери бигем дар зери ҳамун комментарияш закрепит меган, яъне мемонам. Шумо хитон бидроен тамошо кунед ва кадомед ки обуна набошен дар фейсбук ходими халқ бидроен обуна шавен. Албатта ки аз маст айни ҳол ман истифода бурда истодам ура ва метонен ин наворора бигем аз уҷа пайгирӣ кунед ҳамун ҳолатора. Ин чӣ аст аслан? ози ҷавобгӯ ина роҳи оҳанам шушт рафт ёв, хоб хонаҳора шушт рафт, инсонҳора меҳнатош, зиндагии инсонҳора қурбон кардем. яъне ба кадом мақсад шумо метонистен ки ҳамун роҳи оҳана ҳамун вехи кӯҳ қатӣ бисозед, на ин ки як 200 метр 300 метр и тарафу мобайни як канал шава. ба кадом асос роҳи оҳана сохтен шумо? ки ози ҷавобгӯӣ аст роҳи оҳан сохтаги инсон? Архитектор, проектор, Эмомалӣ Раҳмон? Намефаҳмам ки бояд ҷавоби ира бига. бибинед дӯстои азизам, мо солҳо мешава айнан нами масъалада бисёр сарсадо кардагӣ ҳастем. шахсан банда 10 сол мешава дар ҳамин масъала сарсадо мекунам. масъалаи обхезӣ, пеши раи ова гирифтан ва ба чашми кӯр намоён аст ки мо дараҳо дорем. дараҳо яъне кӯҳҳо мешава. ин кӯҳ якта нест ки хеле истодагӣ боша, мо бигем ин тарафш об мерава, ин тарафш об мерава. ба чашми кӯр намоён аст. аз ҳамн боло нигоҳ кунӣ, кӯҳҳо ҳамин рафтагӣ мобайнош дараҳо мешава. вақти боришот мешава, ово ҷамъ мешава, аз ҳар тараф ҷамъ шуда омада охир омада ба як оби калон бигем ки мубаддал яъне табдил мешава. ва хусусан мо айнан дар анҳамин хел ҷойҳо хона дорем. дар ҳамун ҷойҳое ки пастӣ ки аз боло об меояд мо хона дорем. як дар Темурмалик имрӯза советский пештара ки хонаи момам дар уҷа аст, ҳар сол бозор дошт, автовокзал дошт онҷа. ҳар сол ҳам бозорро об мезад. ҳар сол об мезад. бозсозӣ мекардан, об мезад. бозсозӣ мекардан, об мезад. бозсозӣ мекардан, об мезад. медонем барои чӣ? барои он ки ҳамун даъми ҳамун даррада сохта шидагӣ аст. даъми ҳамун даррада сохта шидагӣ аст ки аз боло чанд қов биёя, охир омада дар ҳамун ҷои ҳаворӣ бигем ки ҳамунҷа дарра мешава. уҷа набояд бозор созӣ ва ё чизи дигар созӣ. уҷара хеле чиқир карда, битанировать карда, полни таош қатӣ, болоша мост сохтан дар кор буд ки об биёяд таи ҳам мост қатӣ бигзара бирава, як мости калон сохтан дар кор буд уҷара. ки то ки ҳамун хатар не ки мардуми мо 100 бор хичуна дар хатар мезадана, дар ҳамунҷа бигем ки бозор месохтан, бо автовокзал месохтан. хушбахтона талафоти ҷонӣ намешид, не ки талафоти молӣ хеле зиёд мешид. чаро мо имрӯз ҳукуматдорои мо барои манфиат, пул, даромад гирифтан то ки фарзандош ва ғайраҳо бигем ки кайфа сафо кунанд ва ҷойҳои хатарнока барои миллат таҳҷои хона мефурӯшед шумо. сабаб дар чӣ аст ки шумо таҳҷои хона мефурӯшед? чӣ ба мо надидем дар Авропо, мисол дар Швейтсария, дар дигар ҷо ҳамин хел ҷойҳои хатарӣ таҳҷои хона бошад? ва шумо иро ба сари баланд бигем мефурӯшед. мо ягон бигем ки ҳамун чизи бехатарӣ дар Тоҷикистон надорем ки ҷое ки об биёяд, мо медонем ин дара об меояд. мо дар ҳамун дара таваллуд шидагием. мо медонем дараора. ҳар яктад медонен ин чиза. ман не, ҳар яктад медонем ки нами дара об меояд. оқибат об меояд. мо дорем ягон страховка, дамба пеши раҳи дараора гирифтагӣ, як самт равона кардагӣ ки бехатар барои инсон бошад.
همون خدارامتی ستالین ساختگی کانالو امروز پر شدگی است که ما زیاد کانالو داشتیم در تاجیکستان. ایرا شاهدش خودتون هستین، خیلی کانالوی زیاد داشتیم. یا نادرست است؟ امروز کانالو از بین رفتن، امروز زبرو از بین رفتن، امروز دنبه ها از بین رفتن. برای امام علی رحمان رقص باشه، سرود باشه، هم خیلی چورابینی های بسیار کلام باشه تو اومدن او تو بارشات شدن. در زمستان انسان ها از اوگر کمر میبرن، از خنکی میبرن، در بهار آو میبرشون، تای آو میمونن. تابستان در غلامی میرون بیچاره، در تای بگیم سرکن پیشکنی پلیس و ملتگرایان روس میبرن. اینو ای چی احوال شد بالای سر این مردم؟ چی هستی خودش اصلا؟ فقط گلا ببین، دوما ببین، گلا ببین، دوما ببین، زیباگی را ببین، خشروگی را ببین. هم وطنی عزیز، تو دیگه به خطری نداری در زندگی. اینمی شبی خوابت سحر آو میگیره میبرد، برای که تو نداری جای زندگی داری. فرزندی تو به خطر نیست، مالی تو در به خطر نیست، زنی تو به خطر نیست، مادری تو به خطر نیست. تاجیکستان در یک حالتی بگیم که صدموی اومده رسیدگی است. درک میکنی خودت هموطنم این چیزا؟ گپ درون نیست در زیباگی باشه دوشنبه چور دوم ایخ علف ایخ گل دیگر نیکی منوی بی خطری ترا نمیته هموطنم. اینو منو را نمیته که زندگیت خوب است، تاجیکستان آباد است. شاید که کم پیش هم نوروزی ده هم خاندارو برآمده در نوروزی ها رقصیدگی هم بدن که تنجی تاجیکستان ها ببینین نوروز داریم، آبادی داریم. اینا امروز آب برده ایستاد از خانه هاشون، خداشون، مالاشون، چیزاشون، کورپا چشه. اینا آب برده ایستاد از این مردم. یعنی آبادی این رقص یا علف یا چردم خشرو نیست، این آبادی نیست هموطنم. آبادی آن روزی است که تو به خطر هستی. آبادی آن روزی است که تو محتاج نیستی. آبادی آن روزی است که تو دستنیگر نیستی. آبادی آن روزی است که تو غلام نیستی. میفهمی هموطنم؟ آبادی دام نیست، آبادی علف نیست. علف در بهار میبروید خلاص میشود، او گلم بهار در میبروید تیرمو در خزان میشود. این آبادی نیست. اون چیزی که شما میبینید ما نمیتونیم میره پیشروی بگیم، ما نمیتونیم میره آبادی بگیم که کل تاجیکستان در یک حالت صدموی قرار داره. امروز ده چیکه باران باریده است، همه را آب برد. آن باران های نیست که ما خورد بدیم بگیم که میبارید، ولی او تاری باران بباره من فکر کنم تاجیکستان زیر آب میمونه. حالی همی کمبارشی همون رحم خدا است که برای سر شما کرده ایستاده. شبانه روز 2-3 روز باران میزد، شبانه روز میزد پیش 2-3 روز شبانه روز شدید باران میزد. 4-5 متر سرخو بلند میخیست، نیکی دنبه داشت، قشلاقو تنج بود. باران به درجه میزد که قشلاقا گل گلک شگرفته طرف که میبرامده که یکی دنبه کنده میشوه. گفته آوازی آب بود، مثل همون بگیم که همون اژدها رو وری فشس میکرد آوازش. تگای همون کپرکو یعنی موست پول میگیم که هم کپرک
пагош хати трактор камазо мегузаштан ози таш замира дистай такини дастат мерасад болои копр барои чи барои ки санги хок пуршиду ҷо ман охирон як 12 сол пеш дар тамон минтақаи хидмон рафта будам пеш аз қатъи эмомалӣ гӯштин гирифтан дайро қишлоқ қатъи баробар шидагӣ аст ман савол додам мардамда ки мардам об биёяд чӣ мешава иҷада медонед чӣ ҷавоб дод раҳми худо ин худо калара барои мардам барои чӣ додагӣ аст ин худо ақла барои мардам барои чӣ додагӣ аст ман намефаҳмам худованд ақл додааст кала додааст болои сартонда болои ҳама китифотонда ақли шумо фақат ҳамон эзори духтару турсики духтару намедонам сатри духтару духтар кучанабро духтар дискотека ақлтон ҳамида мераса о бехатарии худтона фикр намекунед ки ози чӣ шида истодааст кадом ҳолат аст бояд шумо аз ҳукумат талаб кунед бибро е бача дамба биза иҷара и пир шидагӣ аст бикани сангора биёр тракторора бирора иҷаи сангора дамба дабза кани чизо кадомид мекунед ин кора ман намефаҳмам ҳамватанои азиз шояд шумо дурусттар бифаҳмед ӯ чизеро ки ман намефаҳмам шояд ман ин чизоро аз нофаҳмӣ гуфта истодам ё ки ӯ чизеро ки ман дарк карда истодам шумо ӯро дарк карда наметонед ки имрӯз пага тоҷикистона кадом ов мешува мегира мерава як борони шадид мешава я 2-3 рӯз беостановка борон мешава полни рӯз тоҷикистона мешува мегира мерава нимша баъд ҳаматон букучоем бием душанбе биенам акаса душанбе да бием баъд нам алафо болои алафода хов мекунен домои зеборо тамошо мекунен агар сахт гишна шуден ай алафо камкам истеъмол мекунен дигар фикр кунам дигар роҳ нест ва ба эмомалиро бихарем битен дар $100 миллион самолёт ба набераша иҷозат битен ки бихара 300 мошина хона дара аспош писта бихара $1 миллион моҳона набераш барои кайфияти айши ишраташ расход кунад пули миллат шумо зери хатар монда бишинен дар намҷақати гудакотон саҳар мехезен ки ё угари кӯмурда мурдааст гудакотон ё саҳар мехезен ки ов гирифта рафтааст гудакотона ё саҳар гудакотон мехеза ки овоза мешнава ки оташа кадом миллатгароёни рус зада киштагӣ аст халос дигар имрӯз ҳар рӯз мо дар бораи мардами тоҷикистон фақат чизои хатар мешнавем чизои қатли куштор мо надидем ягон бигем ки як хушбахтӣ як ҳолати намедонам хуби зиндагии мардама мо дида натонистем рӯз то рӯз ҳаёти шумо ҳаёти садамавӣ шид зиндагитон зиндагии садамавӣ шид рӯз то рӯз ва имрӯз метавона ки каме борон ними тоҷикистона бушува бирава мефаҳме намера ватанам аст ман мефаҳмам тоҷик нестам медонам ин чиза медонам ки шумо тоҷикед ман як қалиғам не ки ватанам аст дар онҷо калон шидам ва рӯз то рӯз мебинам ки аз спутник медорам тамошо мекунам ман аз спутник минтақора ҳамаша мебинам мебурам минтақое ки худам медонистагӣ минтақора дохил мешам аз спутнику тамошо мекунам ин чизе нест ки ман набинам ӯ чиза намехел тоҷикистона ба спутник медорам ҳамн картаи спутник қатӣ дорам медорам ҳар рӯзаш обновлениша тамошо мекунам ки кадом ҳолат қарор дорад мефаҳме намера ман намедонам дар тикток рақси духта тамошо кунам намедонам ақоратҳои дигар каса тамошо кунам ман бештар вақт барои ҳамн тоҷикистон вақт масарф мекунам хоб мефаҳмед кадом ҳолати садамавӣ қарор дорем
ما از این بابت دیگر سپوتنیکو را پول اسکرین میکنم میپرتم که تاجیکستان را ببینین که دیگر ببینین دیگر خطرتون را ببینین هموطنی عزیزم. بله ما شما را با امید چیدیم، ایجای چی نداره. شما نموندین ما را کار کنی، شما نموندین ما را پیشروی، شما نموندین ما را در یگان ساختار قدرت پیشتر بریم. نه خودتان ساختین نه کسی دیگر را اجازه دادین بسازه. باز تمام جنایت خودتان در کلای ازبک در کلای نمیدونم لقای قلق قطغن زدین و همون را هم تحمل کردیم. 1000 سال تاریخ تلختونه گناهگار چنگیزخان و گناهگار نمیدونم فلانی و قلق قطغن ازبک قنقرات این زندگی شما در 1000 سال نمیو گناهگار بودن. خوب گفته مایلی باشه، اما امروز که تاجیکستان در دست تاجیک است، در دست تقدیرتون، در دست خودتون است هموطنی عزیزم. که چیزی دارین در دستتون، نه چنگیز گناهگار است، نه تیمور مالک گناهگار، امیر تیمور گناهگار است، نه نمیدونم قنقرات گناهگار است، نه قلق گناهگار است. خاموش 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 ایستادیم، مجبور شدیم خیلی برویم اقلا گپ زنیم. اخی تا حال داره ریدگی خیتونه در کنی نمیدونم ازبک قلق شکیده است، در کنی لقای در 1000 سال پیش امیر تیمورلنگ مردگی تازه ریدگی تونه در کنی همون شکیده است که تیمورلنگ ما را زندگی کنی نمون. تو امروز میگه ما را ازبک ها زندگی کنی نمیمونه. مایلی ترا زنده، اما ترا ساختن داخل خونه تا میگم کو روفتن داخل خونه در اینجا پریچم های دیگه کسو پریچم دیگر کس است و برو خونه تا تازه که قلت و آباد که خونه تا $10 میلیون امام علی سمالیات خرید. امام علی قلق های تمام این گندگی کت قلق های مایلی قبول داریم، مایلی ما قبولش میکنیم، اما از شما نباشه از ما میشه همین. اما بخی تغییر بده پتک ده امام علی را. این ما قلقا طرفداری داریم که بخیزین انقلاب کنید تاجیک بیارین مونین که چی میشه؟ بیارینش. چرا خاموشین تک ده؟ چرا نمیخیزید؟ چی به این قدر شما نوی تالین دوی ما نوید میکنین؟ سبب در سر چی است که قنوید میکنین شما؟ امام علی قلق است بخی تغییر بده. از چی میترسی؟ بخین من قلق با یاردم دادستم، با گپ زدستم، کمودی را گفتستم. بخی تغییر بده تگده. یا کدوم پیش را تا گرفتیسته؟ میفهمی نمیره؟ در زندگی باید تو مرد بچه باش هموطنم، نه اینکه نوی تالی باشی که دویم نویت کنی بگردی. نه بازم میگم که من قلقم گفته ایستادم که امام علی قلق باشه بخی تغییر بده. من یاردم میتونم که تغییر بدی تاجیک بیاری بمونی. کی را میمونی تاجیکه بیار بمون کو ببینیم اوش چی کار میکنن، اوش با چی کار میکنن. این خوی نستایش قلق اینا ما میرم مرا انتخاب که تماشا که ما چی کار میکنم. میفهمی نمیرم؟ دوستای عزیزم با خدا قسم هر گویی که این حالت را میبینم من کمی ناراحت میشم، کمی خیلی ناراحت میشم که این خونه های چپشدگی، این کودک ها کجا شدن، کودک ها چی میخورن. اونا وحدت تا اوزاد یک کودک سیل برده در تنه درخت چسبونده مونده پگش هاوش میوان در درون جنگل کودک جین زدگی امرش دراز شوه زنده میمونه. ببینین شما
пагаш да ин миллат биромадааст рақс кардеста. Айби шумо нест дар ҳаминҷа ки шумо рақс мекунед. хуб Имом Али баротон праздник мекунад, шумо рақс мекунед. Набироен тагда ҳадиақал рақсша байкот кунед. Набироен. Куҷо мерен рақсда? Сир мекунӣ ай мактаб, сирка. Сир мекунӣ ай институт, сирка. Намерам рақс. Тамом. мефаҳме намерам. ва худтон иҷозат дода бигем ки бозам каси дигара худтон гунаҳгор мекунед. доимо дар зиндагии шумо Темурлан гунаҳгор буд, Чингиз гунаҳгор буд, Мангут гунаҳгор буд, намедонам дигаро гунаҳгор буданд. хуб лақай гунаҳгор шид, узбак гунаҳгор шид, қаллақ гунаҳгор шид, қатаған гунаҳгор шид. дар зиндагии шумо доимо шумо баҳона мекунед. доимо баҳона мекунед. медонӣ намера ки дар тамоми талхи зиндагӣ ки дар болои мо омадагӣ ҳаст, мо то имрӯз ҳақ надорем дар сохтор дар ягон ҷо ҳамчун қаллиқ бирам фаъолият кунам. дар паспортам қаллиқ навиштанда шумо ғайрат намекунед тоҷико. мефаҳмед? ман миллатам қаллиқ аст. навиштани қаллиқа ғайратша надоред. то и қадар моро унижат кардаги ҳастед, то и қадар моро ҳақ наметен дар он ватан ки мо бо номи миллати хидмон бигардем. не ки ба мо дар бартон ҳастем ва ноид намекунем ки шумо дар сари мо ин кора кардестем. не ки шумо таърихи 5000 солаву 3000 солаву 10000 солара то имрӯза амуро ноид карда омадестем. то имрӯза амуро ноид мекунем. мефаҳме намера ҳамватанои азизо. ман мегӯям ки то имрӯз шумо ҳаққи миллати мара дар ман навишта наметен. то имрӯз ҳаққи кор наметен, ҳаққи фаъолият наметен. болои сараш террорист экстремист гуфта Имом Алитон сир кардаги аст. аммо мо ноид кардаги нестем и қадар ки мора намонда, мора намемона, ай байби не аст, ай байби нау аст. не бозам мо хонамона сохтем, бозам мо ҳамон қатитон зиндагӣ кардем, бозам бигем ки мол ҳолмона кардем, зиндагимона туғрӣ кардем. ноид накардем. ман барои чӣ мегӯям ки ҳамватанам ноидталӣ наша? барое ки мора ноид карданда иҷозат наметан хонагиёмо. морам хел тарбия мекунанд ки ту ноид накунӣ, ту бояд зиндагӣ кунӣ. паспортуда нанавиштан миллатта қаллиғай, ту бидон қаллиғӣ. тамом. мора қаллиқ тарбия мекунанд ки ман қаллиғам. боша нанавис, биқаб биши ҳамон паспорта. ҳуввияти мара нанавис ки бидаги ман. ҳуввияти ма дар дили ма аст, мардонагии ма дар вуҷуди ма аст, на дар алфавит. не ки мо ку ноид накардестем ку. ё монде я лақая дар паспортш лақай навиштем, ё я қатағана дар паспортш қатаған навиштем. миллатан ино, миллатан. ё я лулира дар паспортш лули навиштем. касера шумо ҳақша надодем то имсола. не ки ҳеҷ кай ҳамиёку аст шумо ноид накардааст. не ки шумо то ҳозир намедонам ай Темурланг ноид мекунед, ай Чингиз ноид мекунед, ай Мангут ноид мекунед. о 3000 сол пеш гузашта рафтагиам. то имрӯз дар зиндагии шумо гунаҳгор ҳамо ҳастанд. имрӯз ҳам доранд Имом Али қаллиға, Имом Алиро оташ қаллиға, Имом Алиро оташ қаллиға, Имом Алиро оташ қаллиға. агар и тоҷик мебуд ватана зур мекард. агар и тоҷик мебуд ватана зур мекард. ман мегӯям бобои ма қаллиқ буд, бобои ма раиси калхоз буд. бира бипирс калхоз чӣ хел буд. бира бипирс қаллиқ сохтаги калхоза чӣ хел калхоз буд. чӣ хел нигоҳ мекард замина, чӣ хел коргароро ҳурмат мекард. қати трактористо шита авқот мехӯрд. чӣ хел ёрдам мекард трактористоро. пагашта бобои маро таҳмат карден, зиндон карден, оварден, тоҷика монден. як ҳафта баъд калхозотона рид, як ҳафта баъд мардума ба лесакӣ даъват кард, як ҳафта баъд раис болои сар болои даст шид.
میفهمی نمیره. این چیزی نیست که بگیم که وابسته از ملت باشه که نه ملت значит باشه زور کار میکنه و دیگه ملت زور کار نمیکنه. اینای ملت رحمدل است، اینای ملت دیگر اومد значит این ملت تاجیکا را جزیر میکنه. او تاجیکستان وطن هر یک انسان است که در اونجا برای ما ارزش داره. در هر حالت زدن این وطن آبروی ما است. پست روا آبروم پست میشود، پیش بروا آبروم بلند است. تاجیکستانی گفته فخر میکنه. امریکا گفتند بعضی اوی دهنش جمع کرده نمیتونه. امریکانس میگه تری ملت نیست امریکانس. امریکا را ساختگی هستند. در اونجا همه ملت زندگی میکنه. میفهمین؟ یکی او امریکانس هست. بگردم تاریکشتن گفته نویتالی. میفهمی نمیره. ما حق رایان رفتن نداشتیم. ما حق رایان رفتن نداشتیم. ما بسیار حق نداشتیم در زندگی. ما با یک ستاتوس آدم قبول نمیشدیم خلقا. ما با یک ستاتوس آدم قبول نمیشدیم. ما با یک ستاتوس غلام بدیم در دست تاجیکا در تاجیکستان. نه که ما نوید نکردیم که ما ایستادیم اومدیم دکازات کردیم وطن ساختیم با برابر شما ساختیم با برابر شما از شما کرده شاید خدمت بسیار ما کردیم که گوشت پوست شیر تخم همه چیزایی که بدن زوادای هم شیرنی زواد ملاشنی زوادات که کار میکردن این همه مهنت خلق مهنت لقای بود در همون کپشتو. این مهنت خلق مهنت لقای بود و قزواداتون کار میکرد. ما هم برابر شما در این وطن آمدیم خدمت کرده. امروز هم دوریم خدمت میکنیم. امروز هم از کمبودی باز هم گفته گپ زده ایستادم که هموطنم بیدار شد. هموطنم وطن تا صاحبی که هموطنم مایل اینه من نمیرم همون تاجیکستان. بگی همون تاجیکستان ایته بگیم هم تاجیکستان بساز میگم امورا بساز. ما ببینیم که زندگیت خوب است. ما بازور گفتیم هم گپا بگم بگیم وطنی ما چه خیلی شیدگی است. میگه که به وطن اون نیست که در غریبی و در دوری باشه. به وطن اون است که در وطن بدگی در یادی وطن نیست. شما نه مادرتون در دلتون سوخته است، نه فرزندتون در دلتون سوخته است، نه باور که هیچ در دلتون نسوخته است. زمستانی دراز مادر در خنکی فرزندو در خنکی تو دوخ نمیکنی بخیزی طلب کنی حقیقت. او برده استاد است بهار دا دوخ نمیکنی بخیزی بگویی که چی بای میشوه کلی دم بها. میفهمی برادرم؟ خدا نگهبانت باشه هموطنی عزیزم. اگر بگم بعضی چیزها را شاید در شما سختی بد میرسه. بعد میگن که نستانایف با ملتگرایی میکنه یا نمیدونم تاجیکا را پس میزنه. شاید بگیم که یگان باز فکر کنین نه که بس کنین نوید کردن نویتالی نشین دست با دست کنین کدامید که هستین در تاجیکستان نو بسته از لقای قلق قطغان نمیدونم لولی تبور است. هر یک انسان همچون تاجیکستانی بیرن از دین مذهبتون مهمترین چیز اول هموطن بدنتون قدر کنین بعد پسان دیگرش نبگذارین. بسازین این وطن نسوزین. شما سوخته ایستادین امروز داره. میفهمین؟ شما امروز دارین وطن سوخته ایستاده. من برای منصب تلاش ندارم. میفهمین نمیره؟ مرا در همین جمع در همین حرکت گروه 24 بودگیم ده ها جا را میگفتن که بیاین ایجاد شه بیاین ایجاد شه. حتی که گفته بودن که بیا در انتخابات نمی بگیم انتخاب کردن رهبر از تنایف بیا شرکت که در انتخاب رهبر.
من گفتم نه برادری عزیزم، من رهبرشاو نیستم در جایی، من بچه کیفیم، مرا پروست ای نزدیک نمیشناسیم. من чисто наслаждаться кадан дар ҳаёт дӯст медорам. лави ов шашлик гуфтиам по питса нами хурдан нами ма чисто кайфияти хидмат дӯст медорам. ман тари не ки сарма гаран кунам, не ки вақти ватан қазияи ватан омадааст, қазияи ватан аст, ман дар бари шумо ростшидагӣ ҳастам. халос ин чизе нест ки ман мансаб бихому, ман намедонам президент шама. мегӯянд хизорrahmати бобӣ мегуфт ки бача муҳим нест ки ту кӣ мешавӣ, яъне ки муҳими аст ки ту одам бошӣ. ту фикр накӣ ки ман вазир мешавам, раис мешавам, дар ин миллат хизмат мекунам. тракторист бошу, миллат дар хизматат бирасад. баъзан трактористҳо аз ҳамон раис дида хизматаш ба миллаташ бештар мерасад. баъзан шафёр хизматаш ба миллаташ бештар мерасад. ӯ яке нест ки ман эмина барам намуҷа вазир шавам баъд болои сари шумо хизмат кунам. имрӯзае ки ман ҳамин роҳда карда истодам, дар ҳамин роҳи барои мубориза карда истодам, барои и ман ягон бояд раис бошам, ягон намедонам Жан-Клод Ван Дам бошам ки ин корро ман бикунам. не, ман одди қалиқ ҳастам. ина пиштимда питсериям аст, кор мекунам. ман хеле чизо надорам. ман одате надорам ки дар дуруни бачаҳо ман одате надорам ки ман хидмат бигӯям ки ман калони шумо ҳастам, ман дар инҷа ина ду кас мо калонем, се касти коргари итари нест. баъзан тоҷикоа меян ҳаминҷа мебинанд. ман полшам мешум, алафошам медравам, гирча тозам кардан мегирам, мерам клиентҳо да авқотам мебарам, даставка мекунам питса митса. ман да фарқ надора ин чи аст. ман пул ма тоза кор мекунам, ҳаққи хидмат кор мекунам, даромад ман мегирам, зиндагӣ ман мебарам. ман як инсони ба ҳамин кайфияти хидм зиндагӣ мекунам. ман хеле вазиршав, раисшав, президентшавам нестам. яке баъзан ҳолатҳо барои исбот кардан ҳамин чизоро ку маҷбур мешавад баъзе қадамҳоро бимонӣ, аз баъзе чизҳои худат бигзарӣ, ки ҳамин тоҷик мардум да нишон битӣ ки инҷа на узбак гинагор аст, на қалақ гинагор аст, на лақай гинагор аст. шумо хито муғамбир ҳастем, просто намехоҳен ягон чира. оддӣ хонаи мо қалғо бармонда хонаи тоҷико буданд. хонаи тоҷик чандта мо агарод мекардем, ҳамаи чира мекоридем дар агарод, як аҷаб замина холӣ намемондем. ба бисмиллоҳ мегӯм ин калимаро шумода мекоридем. бармонда ҳамсоямо тоҷик буд. алаф шуда ку агарод 2 метр баланд мешид, намекорид. зелени худоҷониро агароти мо мегирифт, хишиш намедод бихеза бикора. тобистон да ҷома мепӯшид, миёнша мебаст, ба дили худаки кор мекард. зимистон да ҳезби гулакоша тайёр намекарда. ҳамин хеле одамо буданд. мо тобистон уже тарадии зимистона медидем, мерафтем, ҳезм мегирифтем. на танҳо агародомон мебридем, рафта сел меомад, сел баҳорда село пас мешид, аммо селова мегӯянд ку медонед, фикр кунам ки медонед. мо рафта селова чинда оварда тоза када реза када барои зимистон тайёр мекардем. ӯ зимистон да алова эконом мекардам. яъне на хеле зиндагӣ доштам. аҷибиш ист ки гов намегирифтанд нигоҳ кунанд, ай мо шир мепурсиданд. бо ай пиштмон мегуфтанд ки чашми узбакҳоро хок сер накунад, агар узбакҳо сер намешаванд. инро бибини, ҳама кор мекунанд, агарод мекунанд, бобош раис, ай дигар, ай дигар, ай бобои ман раис буд. баъди корш меомад, мепӯшид, як чизи сафед дошт, як шалвари дигар, дуруни агарод медуромад, қайчӣ мекард, шиканка мекард, вехоша мулоим мекард, помидоро калон шидан бигира, хеле шохча мезад, то шава кор мекард. баъди корш ягон мушкиле надошт, барои зиндагиш мекард. ӯ рӯзи дуроз хоб мекард, бегаҳ салқин шава мебаромад. инам хеле просто муғамберен ҳамватанои азизам. инами сахтонам бирасам мегӯм ку гарени мардуми нокорие.
гарини созанда нестен. Ине мира қабул кунен ва ислоҳ кунен хитона. Прическа кардана дӯст медорен. Намедонам. Катагӣ кардана дӯст медорен. ақорат нанавис бародари азиз. хоб медонед гарини муғам берен. Ганда муғам берен. Самостоятельный двигаться кардана дӯст намедорен. дар ҳаёт дар бисёр чи тарсонча кен қафо мезанед, хусусан дар соҳаи ҳаматона намегӯм, не ки аксартон камтарин ҳастанд ки ҳамун ҷавонои тоҷик ки дар ҳаёт багем ки наметарсанд, багем ки любой кора мекунанд, риск мекунанд, багем коргар ҳастанд, маладесанд. Ман хеле инсона приветствовать мекунам. Тарсонча кен, тарсонча, гаррени тарсонча кен дар ҳаёт. Риск кардан да метарсен, сохтан да дигар чизо да метарсен. ҳамин шумо да фақат катагӣ кардан боша, ҳамин катагӣ кардан да устуғон надорен. ҳамин чиза қабул кунен. ин чиза мо ҳамчун ҳамватан мегӯм, ҳамчун бародар баротон мегӯм ки ҳамин чиза баҳраш бигзарен, ҳамин катагию дигар чизора мегӯянд ку замин хати раҳ бигарден, калара кор фармонен, меҳнат кунен. Имрӯз ватан дар як ҳолати садамавӣ омад. Бас дигар рақс, бозӣ, кунҷу мондан, намедонам пешвопарастӣ ва ғайрапарастӣ. Бале, пешво аст, маладес, қанча бизана. Ай гребонаш биқапем, пешвоҷони азиз иҷа биёй, неҷа биши пешвоҷон, иҷа биши ҷон тагардам пешво, ина хатара бибин. Самолета бифурӯш, биёи расоска. Мошинои наберота бифурӯш, биёри на расоска. Набераш нақа пуло дар чемодану дар шкафош задагия. Бирор пулора, бихар техникара, биёри на иҷара дамба бизан, ина иҷа расоска. Талаб кунен аз пешвотон, тамом. У яке нест ки намедонам ақорат, духтарат, занат, турсикт, и заифира нишон метад. Заиф ҳастен, барои ҳамун зана дигар чизо да мечаспен. Талаб кунен ҳаққи худтона, пешво биген, майли биген пешво, пешвоҷон биген. Пешвоҷон ҷон биген. Фарқ надора, биген. Не ки талаб кунен, бугу рост ки иҷара мора. Мефаҳмед? Рост ки бугу талаб кунен. дӯстои азизам, зинда бошед. Ман бояд дурум бадурам, камтарак дигар ҳамин чизоро дидиму барои шумо гуфтам як суҳбат кунам. Худоёр мададгортон, қурбони чашмотон ҳар яктатона. Кадоме аст я нест, новобаста аз дил, ният, аз мақсад, аз зиндагитон. Ман ин гапа гуфтагим барои душманӣ нест, барои пас задани шумо нест, барои дигар чиз нест. Ин гапа ман гуфтагим барои он ки бедор шен, каме бедор шен, каме ба худ биёед, каме ҳамун мағзи сартона тоза кунен, каме ҳамун дилтон будаги чиркора берун кунен. Як гуфти ҳамун гапо бигем, бес мо инсон ҳастем, мо ҳаққи зиндагӣ дорем дар ҳамин ватан. хоб ранги ҳамун соли 90 накунен, ҳамун соли 90 ҳамун хелшидаму як дардистутон яроқ зада буд, дигар дум ба думи узбек сир мекардене, дум ба думи лақай сир мекардене, дум ба думи урус сир мекардене. Ира бикиш ки ма ҷаннат бурам, ира бикиш и зиндагии мада айб дора, иша бикиш и зиндагии мада айб дора, дигариша парон ки зиндагии ма айб дора. яъне ин чизо як нодуруст, як чизи нодуруст аст. ҳамон айба дар худат буҷу, барои чӣ зиндагиит бад аст. Чӣ ба ман қаллақ оддитарин охирша мегӯм хайрхиш мекунам. Ман қаллақ, ҳатто ки паспорт ма ҳуввияти хидма қалағии хидма наменависем. ҳақ наметен дар ҳукумат дар ягон ҷо кор кунам. Ягон чи нест. Дар ғарибиҳо, дар ҳар ҷо инами ҷодам боша, инами қаззада, инами қадар шароит ма сохта худам на пул металбам, на багем ки якта тонда вазминӣ меғалтанд, на багем падар модари хидма акама, падарам мурд, гуручу худам кадомай кадоми пул нагирифтам, кадомида напарсидам. Акам мурд, касал шид, балинса, гуручуша худам кардам. Кадомита нагуфтем ки мада ёрдам кунед, мара дастгирӣ кунед, ман шароит ҳастам, намедонам. Нами любой шароитам да. То имрӯз ҳам дорам 6 та ятими акама, 5 та ятими апама, очама, ҳамаша худам. Намо 12-13 нафара бигем ки на ҳукумат пенсия мегиранд, на пул мегиранд, на меброянд, ноид мекунанд. Дар ҳамон хона шиштагӣ ҳастанд. зиндагишона кашида бурда истодан, тарас қоқас хӯрда истодан. Ягон бигем ки
камбудӣ дар ҳаётшон нест. Камбудӣ ҳам бошад тоқат мекунанд, бигем ки мегзаранд аз камбудӣ, яъне меброянд. аммо кардестем ку бе ягон ҳуввияте ки, бе ягон эътирофу бе як эҳтироме ки аз тарафи шумо мешавад, намекунед ин кора. агар моро ҳақ медоден дар ватан кор кардана дигар чизода, моломона, чарогоҳмона намегирифтед, намедонам хоҷагӣ деҳқонӣ намекарден, фалон чиё. оли мо то имрӯза ҳамун ширу ҳамун қатиқи қаймоқу гӯшту имрӯз дар Тоҷикистон шояд наи гӯшт 90 сомон 100 сомон намешид, шояд арзон буд. Тихм донаш 2.5 сом 1.5 сом намешид, шояд арзон буд. яъне ки ӯ чизе ки мо мекардем. аммо ҳамара кашиден, гирифтен. баъзами ҳамиам ку мо ноид накардем. баъзами ҳамиам боз дигар ҷо рафтем, боз намуҷа худомона рост кардем. то имрӯз дорем ноид накарда кор карда истодем. ва ма приветствовать намекунем ӯ қалиғира ки меброяд ноид мекунад. ӯ қалиғира приветствовать намекунем ки меброяд пешвои муаззами ма мегӯяд. не, барои моро чизе накардагӣ ҳастен, баръакс я ҳаёт таптат кардагӣ ҳастен, аммо болои сари мо задагӣ ҳастен. не ки баъзами ҳамаи мо кардем омадем. чаро шумо як ватан дар дасттон, ватан дар ҳуввият ва номи шумо аст, шумо ин қадар тарсончакен, ин қадар мегрезед? инеми савол дар худтон метавонед ҷавобтона бинависед. худоёр мададгортон, қурбон чашмои зебои ҳар яктаи шумо шав. инем ба шумо буд як боз аммо ҳамватани шумо, як қалиғи беватан. гуфти шумо мегӯед ки қалиғо ватан надоранд. як қалиғи беватан қатитон буд ки дар ҳам ватани шумо квартиран зиндагӣ мекунам. фикру назар ма гуфтам. худо нигаҳбонтон бошад. инсоное ки эмон доред, ноид накунен, бихезен, ай пешвоҷонтон талаб кунен ки имрӯз пага гӯдакотона ов набара, баъд бори худо накунен, айда и тақдир аст, худованд аст, аз ин гирефта намешавад. гуфта баъд ҳамин зиндагитона бори худо накунед. барои шумо Темурлангам гунаҳгор аст, худоам гунаҳгор аст. бовар ку дига ҳамаи чӣ барои шумо гунаҳгор аст ки шумо хирино аз зиндагӣ мекунед. зинда бош ҳамватанам.